салом алейкум мардум. Якта бизнеси фурӯшӣ ёфтагиам шумода ба чакое ки кафе қатиса кор дорем, бизнеси кафеда хуб видеои мана то охира тамошо кунед. ҷора мебинем хеввалай рафте. Нигоҳ кунед. Ин инҷа ма қаҳвахона, ин кафе ки бизнесен, ҳамин бизнес на продажа, ин мисла папкаи Нумрой, ина доми 18 этажа, доми авхона меган ромади Ваҳдата. Лебиём дирем тамошо мекунам. Ин кафе фурӯшӣ ай бародарои азиз бизнес на продажа. Гӯш кунед. Ҳунро бародар. Нигоҳ кунед чӣ хел атмосфераи чотка шуд караган. Номи кафе Техас. Айҷа отдельно кабинаҳо кардагай, чакҳо мисол сони пони хеле бозӣ мекунанд. Кан ҷосикоӣ? Ина мисоли хеле ҷосик посик дора инҷа сони бозӣ мекунанд. Хоб. Отдельно кабинаҳо бо даин инҷа шам отдельно кабина дора. Нигоҳ кунед бародарои азиз. Хоб. Метавонед омада. Отдельно кабина дора. Бачакҳое ки мисол сони пони бозӣ мекунанд. Хоб. Ҷои хушруак. Ана ки инҷа нигоҳ кунед. Бо ҷои ҳуй дора. Мисол открытый столо дора. Открытый столо 1 2 3 сет открытый стол дора. Ва дар инҷа боша кухниш. Нигоҳ кунед. Дар инҷа монитор мондагай. Ин хел экран мондагай. Метавонед любой хел кино, видеои бародаро нигоҳ кунед ранда. Хоб, салом алейкум. Як холодильник, якта духовкаи калон, якта мангали калон. Хоб, дар инҷа дар витрина задагӣ камераҳо ҳамаш кор мекунад. Хоб, меню ҷои хӯрокҳош ҳамаш ҳаст. Хоб, открытый стол дошта, открытый кухня. Микроволновка, конфорка ин барои худок гармкунӣ ва шаверма гармкунӣ. Биё тамошо мекунем бародарои азиз. Дурунда чӣ дорад, дурунда мефунем. Бародарои азиз, ин кухни ҳафта шуда кор мондага. Нигоҳ кунед, пасуда масуда ҳамаш ҳаст. Айҷа тарак юни барои шустушӯи пасуда масуда. Ин инҷа склад дорад, ҷои мисол продуктата мемондагӣ. Хоб, ҳай чӣ дора бо бародарои азиз? Ҳамаи ҳамин дар фурӯш ай. Чизе ки дар ҳамин видео десен ҳамаш дар продажа. Дар инҷа мисол нигоҳ кунед ки метавонем ягон банкет гузаронем. Мисол ягон бародарое ки ягон шабнишинӣ дорем, метавонем шуморам биёед. Дар ҳаминҷа шабнишиниётро футбол тамошо боё. ина ҷои бой тамошо мекардагӣ, футболро тамошо мекардагӣ ҳамаш ҳаст. Ҳамин бизнес дар фурӯш ай. Соҳибаш дар пеши истодагӣ дар видео нишонаш наметем. Оли ман ҳар ду савол аз соҳибаш мепурсам. Чанд сомаш мегӯй бародар? 55,000 муомила дора. Мотори хеле байноми хеле дора. Мақсад муомилаи шу дора. Бародаро, нарх 55,000 харидори конкрет да мебиём медуро ин дона хабар мегира. Ни сол да мешина, чойник чоя мегира. Машина бо муомила мекунам. Хоб, сабаби фурӯхтани бизнес чӣ аст? Фурӯхтани бизнеси дига намегзарад. Бизнеси дига сферада мегзарад. Ҳамин бизнеси кухниро мефурӯшанд, вообще дига сферада мегзаранд. Сабабиш ҳамин аст. Дига чӣ дора? Номраи соҳибаш дар рӯи экран, адресоро як бор дига гап зад, аввали видео нишон додум, бо як бор дига гап мезанам. Дуромадани шаҳри Ваҳдат, рӯпарӯи доми 18 этажа, яъне доми авхона меган. Рӯпарӯи аввал заправкаи Нурой пешина омеда шуда шуда, ҳамун заправкаи Нурой, бари ҳамуда ин ҳамиша